боби дуюм. ҳарду макбача баъди аз деҳа шабонгаҳ ба паноҳгоҳашон баргаштанд. намози бомдодро дар ҳамон камари кӯҳ ки пешашро ҷангали пуранбӯҳе гирифта буду одамро аз ҳар гуна баду балое нигоҳ медошт бихонданд. бо ифодаи ёдгор ин камари кӯҳро бо истиснои баъзе шикорчиёни касбӣ касе намедонист. азбаски ёдгор дуредгар буд, барои интихоби чӯби муносиб ба ин ҷангалзор бисёр омаду рафт дошт. ба қавле ки камари кӯҳро маҳз ӯ кашф карда буд. зубай гуфт: ӯ боре барои буридани як дарахти заранг инҷо омадам. аз ҳамин ҷои нишастаамон садои даҳшатборе баромад, гӯё сангҳо ба шаст ба ҳам бармехӯрда бошанд. бингарам ду ҷонвари зарди тайлоқмонанд ба ҳам задухӯрд доранд. садои бархӯрдани шохҳояшон будааст. агар муболиғаам шавад, зубайҷон баробари тойҳои яксола меомаданд. он ҷонварон шохҳояшон чени як қадами одам дарозӣ дошт. дар гардонҳояшон ёл доштанд. риши ҳарду ҷонвар қариб ба замин мерасид. ҳарду аввал кафонакӣ рафта, пас он давида омада ба шохи якдигар мезаданд. аз ин зарбаҳо кӯҳҳо садо медоданд. ман худро ба як паноҳгоҳ гирифта ҳарбу зарби онҳоро хуб тамошо кардам. чӣ ҷонварҳое буданд онҳо? тоқат наварда пурсид Зубай. такаҳои кӯҳӣ, ҷавоб дод ёдгор. баъд чӣ шуд? қариб ним соат ҳарбу зарб намуданд. ҳарду хуб монда шуданд. ҳарду ақимнишинӣ намуда бо чашмони хашмгин ба ҳамдигар нигариста гоҳо сарҷунбонӣ мекарданд. ин амал наздики 3-4 дақиқа давом кард. сипас муҳориба аз нав оғоз ёфт. ман аз тамошои он аввал завқ бурдам. баъд гиребон гирифта тавба кардам, ки ҳамин ҷонварон ҳам ба хотири чизе ба якдигар душман шуданд. ногаҳ аз куҷое садои тир баромад. дидам, ки яке аз онҳо чапагардон шуда ғел зада ба пои дарахте андармон шуд. дуюмаш куҷо гурехт, пайхас накардам. саёд ҳамон назди сайдаш даррасид. ӯ камонашро зуд ба замин гузошта кордаршро аз ғилоф баровард ва макки сайдашро bizad ба қавли мардуми мусулмон ҳалолаш кард. ман аз ҷои тамошои набарди ду паҳлавон, ки чандон дур набуд, назди саёду сайдаш рафтам. бинам, ки Назирмерган афродист. ҳа, ака ёдгор, ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? пурсид аз ман баъди тамом кардани кораш. ҳамин ду такаро ман ҷанг андохта будам, шӯхияш кардам. ту бошӣ маро аз тамошои бепули набарди ин ду паҳлавон бенасибам гардондӣ. ҳамин устоҳо бисёр бошанд. дар ҳар ҷои ин ҷангалистону кӯҳ камаҳро такаву қучқорҳо андармон кунанд. мо шикорчиён онҳоро бе ягон душворӣ шикор карда мегирем, бо ханда изҳор дошт ӯ. ҳарду бағалкаш вохӯрӣ намудем. 11-сола будааст Зорӣ. баъди пӯст кандани така гуфт: Назир, 30 солашро аз куҷо фаҳмидӣ? ба ҳайрат омадам ман. аз шохаш. шохи сайдро ба даст гирифт. ба гуфтораш идома дод Назир: ҳар буғумеро ки дар шохаш мебинӣ, баъди 1 соли умр пайдо мешавад. така ё қучқор дар шохҳояш чӣ қадар буғуме дошта бошад, ҳамон қадар сол дорад. ака ёдгор, камтар ҳезум ҷамъ куну оташ даргирон. хоҳишгарона гуфт Назир: то оташ лахча шудани ман дилу ҷигар ва кундаи синаи ин ҷонварро реза мекунем, кабоб карда мехӯрем. то алову лахча шудан, бурдаҳои гӯштро ба сиқ кашид. рӯи лахча ин суву он су гардондан гирифт, то сурх шудан пухт. сипас рӯймолеро аз миёнаш кушод, ки андаруни он 4 чапоти 4 қад буд. онро паҳн намуда, гӯштҳоро аз сиқҳо кашида рӯи нон мондан гирифт. усто ягон зарфи обгирӣ дорӣ, ки рафта аз чашма об биёрам? пурсид Назир. ман зуд рафта кадуи пуробамро оварда рӯи дастархон гузоштам. рӯз ҳам вақти пешин шуда буд. то нафсро қонеъ кунонидем, мо хомӯшона ва бо иштиҳои том кабоб хӯрдем. Назир кадуи обро ба сар бардошта, то сер шуданаш нӯши ҷон кард. усто медонӣ, ки такаҳо ба ҳамдигар барои чӣ ҷанг карданд? пурсид аз ман. рости гап намедонам, иқрор шудам ман. дар ҳамин ҷангал бояд галлаи бузон бошад, шаҳр доду. ин моҳ ки охири мизон аст, баъд ақраб медарояд. мо шикорчиён ин моҳро моҳи такагардон мегӯем. ана барои ба галлаи бузҳо соҳиб шудани онҳо байни худ набард карданд.
кадоме аз онҳо ғолиб барояд соҳиби мутлақи галаи бузҳо мегардад. мағлуб ҳақ надорад ки ба гала наздик шавад. мерган: магар такаҳо аз бузҳо ҷудо мегарданд? бале, ан аз ҳамин рӯз гирифта такаи ғолиб ба галаи бузҳо ҳамроҳ мешавад ва онҳоро бордор месозад. то зоидану якмоҳа шудани бузғолаҳо бо бузҳост. вале ҳамин ки моҳи саратон даромад, такаҳо галаи бузҳоро тарк мекунанд ва ба ҳамҷинсони худ мегарданд. ҳатто дар давраи такагардон ба бузҳо наздик намешаванд. аҷаб кору рафторе, ҳайрон шудам ман. дидед дӯстои азиз, худованд дар байни ҳайвонот чӣ ҳукму қонун мебароварда бошад, онҳо мутеъкорона итоат мекунанд, вале инсонҳо ҳукми қонуни худашон баровардаро инкор намуда, бо фиребу найранг ҳамдигарро гирифтори сад ғаму бало месозанд. дуруст мегӯӣ мерган, тасдиқ намудам ман. аз рӯзе ки мирзо Каримбой мири нави балҷон шудааст, ҳар рӯз қарор қоидаи нав қабул мекунад, вале ҳамаашро ба кор меандозад ки ба манфиати худу амираш бошад. мегӯяд ки ҳамин мирзо Каримбой мир ҳар бор ба бенангу номусии ришватдиҳӣ ҳокимиятҳо ба даст меорад. изҳор намуд мерган ва илова кард, пас он ба воситаи бардоштани андоз ришватситонӣ боз пулу сарват ҷамъ менамояд, лекин маҳорати ҳукмронӣ надорад. аммо дар макидани хуни халқ истеъдодаш беҳамтост. дар ҳар мансаб 1-2 сол зиёд кор намекардааст. аз тарафи амир ронда мешудааст. боз пулу сарват ҷамъ намудаашро пешкаши амир карда, дар бухоро ё ягон вилояти дигаре ба он тобеъ мансаб мегирифтааст. назир, гуфтам ман, чаро инсон ин қадар баднафсу носерм бошада? ин қадар пулу молро ба сари гӯраш мезада бошад? худо гӯед ака ки одамон ҳарисчашм нашаванд, вагарна тамоми пулу мол ва зару зевари ҳарду дунёро бахшед ҳам сер намешудааст. аз ин рӯ бузурге фармуда ки чашми танги дунёдорро ё қаноат пур кунад, ё хоки гӯр. аз рӯи шунидам фикрамро баён доштам ман. ин дафъа ба назди мири балҷон ба туфайли зебӣ ном аз рӯи шунидам фикрамро баён доштам ман. ин дафъа ба маснади мири балҷон ба туфайли зебӣ ном духтари 13-14 солааш соҳиб шудааст. нафаҳмидам кӯака. аз зани сеюмаш духтари нозанине доштааст мирзо Каримбой. баъд аз фавти амир Музаффар ба валиаҳди ҷавон амир Абдулаҳадхон ҳамин зебиро тортуқ гӯён ҳадя мекунад ва мансаб мегирад. акаи усто, мардуми мансабдӯст ончунон бенангу номус ва даюс мешаванд ки барои гирифтани мансаб духтараш он су истад, зани никоҳӣ ҳаққу ҳалоли худро ба амирону ҳокимон пешкаш месозад. одамон молдӯст имони ватанашонро ҳам мефурӯшанд. хуб ҳокиму амиронро ғайбат намудем. аз ҷояш хест, гуфт Назир. ҳамин қадараш баҳс будагист. мерган дар ҳаққи онҳо ин суханон аслу тӯҳмат не, ҳақиқатанду рост. низ аз ҷоям хестам ман. акаи усто, ишора ба ман кард мерган. аз гӯшти такаи шумо ба ҷанг андармон карда хуб шикамсерӣ хӯрдем. акнун боқимондаашро хона бареду бо аҳлу оилатон насиба кунед. не додарам, рад кардам ман. ин сайд ҳаққи ҳалоли туст. худат гирифта ба хона бар. не ака. дар гапаш боз меистод Назири мерган. агар ин такаро ҳарчанд ман сайд кардам, шуморо аз тамошои шавқангез маҳрум сохтам. худи ин қимати чанд такаро дорад? ман сайди худро ба ту бахшидам. худо диҳад, ман боз дигарашро зада ба хонам мебарам. ин суханонро гуфта корди хунолудашро ва пӯсти така тоза кард ва камонашро ба кик фида роҳӣ шуд. пеш аз рафтан ба ман синчакунон гуфт: ака, як паноҳгоҳеро ба шумо нишон медиҳам. охир шумо ҳам одами саҳроиед. шояд аз шамолу тунбоди борону жола паноҳидан зарур ояд. бемалол он ҷо паноҳ меёбед. ҳо он шохи кӯҳро мебинӣ? дасташро ба тарафи кӯҳ дароз карда суол дод Назир. он ҷо як камари бисёр хубест ки 5-6 одам ба зур ҷой гир шуда метавонад. одаму ҳаводис гуфтанд шояд зарур шавад рӯзе шуморо дар паноҳаш гирад. инро гуфта миёни анбӯҳи ҷангалистон ғайб зад Назир. ана ҳамин камари нишондодаи Назири мерган паноҳгоҳи кунунии мост. нақлашро ба поён расонд ёдгор.
гӯштро чӣ кор кардед? Пурсид Зубайд. чӯби нимтайёрамро миёни алафҳо пинҳон намуда, асбобу кунамро гирифта, гӯшти такаро ба пӯсташ андохта бардошта хона бурдам. аҳли хонавода қариб 1 ҳафта гӯштхӯрӣ кардем. ба нақли гӯштхӯрии шумо гӯшт дода гӯш намондем, шӯхӣ кард Зубайд. пешин ҳам шудааст. дар бисётамон камтар талқону кулча мондааст. биёед онро танаввул карда баъд таҳорат кунему намоз хонем. пас он нақшаи фардоро мекашем. пас аз адои намоз ҳарду амакбача рӯи ҷойнамазҳояшон дузону нишаста ба даргоҳи худои азза ва ҷалла хеле тавбаву надомат ва тазаррӯ намуданд. баъд ёдгор гуфт: Зубайд, аз ҳамон деҳаи лақайҳои ҳамин туғ ба фикрам ҷойи дигар мувофиқ ва муносибтаре намеёбем. худатон медонед, ака, ҷавоб дод Зубайд. ҳар ҷое ба шумо маъқул бошад, ба ман ҳам писанд аст. шаб ба деҳа меравем. ба гуфтораш идома дод ёдгор: аввал аз баландии деҳаро хуб назорат мекунем. агар хиёлат бошад, пас он ба хонаҳоямон медароем. бо зану фарзандон, волидон, ёру бародарон дидорбинӣ хайрхуш мекунем. дуояшонро мегирем. дониста бош, Зубайд, ки корро кашод додан зарур нест. деҳаи мерафтаамон чандон дур нест. барои тӯшаи роҳ дутоги нон басанда аст. лекин асбобҳои бофандагиатро фаромӯш макун. ман ҳам асбобу ускунани дуретгариямро ба худ мегирам. он ҷо дукон мекушоем. ҳамин ки сиҳат саломат ба хонаҳоямон даромадем, баъди ним соат дар лаби дараи сурхоб таги тути бедона вомехӯрем. бародарони азиз, ин романи ёрони восеъ дар ҳақиқат романи шавқовар аст. шумо албатта гӯш кунед. баъдтар қиссаҳоро боз давом медиҳем. бо мо бошед.